рӯз ба хайр. номи ман Амиллой. ман ҳуқуқшинос, тарихшинос ва идеолог мебошам. ман мебинам ки шумо ислом ва Қуръонро то чӣ андоза хуб муаррифӣ мекунед. аммо дини яҳудӣ, насронӣ, ислом ҳама эътиқоди иброҳимӣ мебошанд. ҳама ба як худо бовар доранд. яҳудиё метавонанд ҳамон чизеро ки шумо гуфтед ба истинод ба Таврот ва Талмуд бигӯянд. масеҳиён инчунин метавонанд он чизеро ки шумо ба ҳаҷви аҳди қадим ва ҷадид гуфтед бигӯянд. намедонам оё мо метавонем як динро аз дини дигар беҳтар ва дурусттар донем. агар шумо роҳеро пайравӣ кунед ки он ба ҷангҳои салибӣ ва ба дигар ҷангҳо оварда расонад, шумо дар бораи адолат ва сулҳ гап задед. албатта инҷил назар ба дигар адёнҳо оятҳои бештари сулҳро дар ҷаҳон дорад. албатта масеҳиён то соли 313 осоишта буданд. пас фарқияти байни он чизе ки яҳудиё ва масеҳиён мегӯянд ба куҷо хоҳад буд? ба куҷо мебаранд? бародари мо як саволи бисёр хуб дод. ман ба фикри ӯ розиам. агар шумо китобҳои яҳудӣ ва насрониро хонед, дар оятҳои онҳо оятҳои сулҳро намеёбед. ман намегӯям ки ягон дин терроризмро дастгир мекунад, балки ҳама дин зидди терроризм ҳастанд. як сухани ман ки дар Қуръон дар сураи Моида таҳти рақами 5 ояти 32 ки сазовори таваҷҷӯҳ аст, замоне ки ман дигар динҳоро муқоиса мекунам, ин хел оят ман надидам ки дар ин оят мегӯяд агар шумо як инсони бегуноҳро куштед, ин ба маънои он аст ки шумо тамоми инсонҳоро куштед. ва мегӯяд агар шумо ҷони як инсони бегуноҳро наҷот додед, ин ба маънои он аст ки шумо ҷони тамоми мардумро наҷот додед. ва ман ба шумо розӣ ҳастам ки аксари динҳо дар бораи сулҳ мегӯяд. қариб ҳама динҳо ба сулҳ иқрор мешаванд ва аз ин сабаб Исо сулҳ ба ӯ бод. агар шумо инҷили Луқо боби 24 ояти 36ро хонед, вақте ки онҳо дар ин бора сухан мегуфтанд, худи Исо дар миёни онҳо буд ва ба онҳо гуфт салом алайкум, яъне ин ба арабӣ садо медиҳад ассалому алайкум. ва шумо гуфтед ки як дин аз дини дигар беҳтар аст ва ман мегӯям ки бовар дорам ки Аллоҳ танҳо як динро фиристодааст. аллоҳ дар Қуръон мегӯяд ки мардумонро бо рангҳо ва забонҳои гуногун офарид, то якдигарро бишносанд. ягона дине ки Аллоҳ фиристодааст паёмбаронашро, ҳазрати Мусо, Исо ё Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам, ин тоат ба Аллоҳи бузург аст, яъне тоати Аллоҳ акбар. одам алайҳиссалом, Нуҳ, Иброҳим, Мусо, Исо ва Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам танҳо ба як дин, даъват ба як дин, даъват ба Аллоҳи якто ва таслим шудан ба Аллоҳи якто бо иродаи худ омада буданд. танҳо Аллоҳ якав ягонаро гуфтанд бипарастед ва умедворам ки ба саволи шумо ҷавоб дода бошам.